чорхонагаи фурӯшӣ бо тамоми чизу чорааш бо нархи дастрас дар минтақаи хуб ҷойгир мебошад назди роҳи калон. Навормона то охира тамошо кунед, ҳозир ҳамаашро ба шумо нишон медиҳем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи Садбарг, аз ин тараф 9 километр. Худи ҳозир мо дар 7 километр қарор дорем. хонаи фурӯши мо дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. дӯстони азиз, марҳамат, худи хонаи фурӯшӣ, инҷо даромадгоҳи хона, дар инҷо 3 ҳуҷраи истиқоматӣ, 4 ҳуҷра, дар ин тараф бошад ҳоҷатхона бо ҳаммом ва аз ин тараф ошхона қати балкон. чорхонагаи пурра мебошад бо масоҳати қариб 100 метри квадратӣ дар чорум ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошона иборат мебошад. кришаи бино ба пуррагӣ ҳамаш таъмири нав кардагӣ аст. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизере ки дар навор мебинед ҳамааш меистад. хона дар 7 километр ҷойгир мебошад. ноҳияи Шоҳмансур. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. отоплениям ҳаст. нархи хона 850 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ҳуҷҷатҳои хонаам ҳамаш 100% бо барқ ва об таъмин мебошад. барои ҳамин марҳамат дӯстони гиромӣ, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.